дар ҳақиқат баъди беҳтар гаштани муносибатҳои ду давлат Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ҳазорон сокинони ду кишвар рафту омади хуб доранд. равои бидуни монеа ба қаламрави Тоҷикистону Ӯзбекистон пеш аз ҳама ба онҳое муҳим буд ки дар кишвари ҳамсоя хешу табор доранд. инчунин барои онҳое зарур аст ки бо ҳадафи тамошои шаҳру ноҳияҳои ҳар ду кишвар ва машғули тиҷорат бояд ба кишвари ҳамсоя раванд. ба мисли макони сайёҳии кишварамон ки пур аз кӯҳҳо ва манзараҳои ҷолиб дорад, дар ин кишвари ҳамсояи ба мо дӯсту бародар низ кам нест чунин мавзеъҳои зебо. мавзеи зебои Шаршара дар ноҳияи сари Осиёи вилояти Сурхандарёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷойгир аст. ҳамарӯза сокинони кишвари мо низ аз он дидан мекунанд. албатта Сурхандарё вилоятиning eng so'li maskanlaridan дар вилояти Сурхандарё мавзеъҳои зебо хеле зиёд аст. аз он ҷумла макони таърихии Шаршара мебошад. бояд ҳаминро гӯям ки ин манзараҳоро на фақат мардуми Ҷумҳурии Ӯзбекистон, балки сайёҳон аз дигар давлатҳои хориҷа, махсусан аз Ҷумҳурии Тоҷикистон омада тамошо ва аксбардорӣ мекунанд. мо ҳамеша кӯшиш мекунем сайёҳоне ки меҳмони мо мешаванд, роҳбаладӣ намуда ба онҳо таърихи ин мавзеъро фаҳмонем ва онҳо ба худ як таъссуроти хубе бигиранд, чунки инҷо обҳои тоза ва кӯҳҳои зебо дорад. бояд гуфт ки ин манзараи зебои Шаршара воқеъ дар дохили кӯҳҳои ноҳияи сари Осиё воқеъ буда таърихи хеле кӯҳан дорад. обҳои мусаффо аз дохили сангҳо баромада як манзараи зеборо ташкил медиҳад. juda hayratda qolyapman hozir o'zim. манзараҳои ҷолиб дорад инҷо. ҳама рӯза меҳмонони зиёд меоянд. мо онҳоро ба хушӣ мепазирем. ҳаминро гӯям ки бо ташаббускории сарварони ҳар ду давлат, президенти Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, сарҳадҳо пурра кушода шуд, рафту омади мо хуб гашт ва мо ҳам ният дорем ки ба Тоҷикистон рафта аз мавзеъҳои зебои он дидан намоем. сокинони инҷо ҳангоми суҳбат кӯшишҳои асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ ва президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро дар беҳтар гардани муносибату ҳамкориҳои ду кишвар нек арзёбӣ мекунанд. ва ҳар яки онҳо ният доранд ки ба кишвари зебои Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварда аз мавзеъҳои таърихии мо низ дидан намоянд. Kelinglar, mana biz keldik. Sizlardan kelishlaringizni tavsiya qilamiz. Xayr, kutib qolamiz. гузориши Хуршед Ҳалимов, Фирӯз Мирзоев, Соҳибнур Абдурасулов аз ноҳияи сари Осиёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон барои барномаи иттилоотии Навид.